Мо дар оилаи варзишгар ба дунё омадем. Вақте падарам гӯштӣ мегирифт, аком гӯштӣ мегирифт, амакоям гӯштӣ мегирифт, дигар мо ҳавас, завқ мекардем, ки паҳлавон шема, ба мисли ҳамино дар ҷомеа бишносанд моро. Мо ҳамин чишм кушодем, ҳамин варзиша дидем, гуфтем, ҳамин роҳи хубтар нестае, ки ҳамин падарои мо, калонои мо ҳамин роҳ интихоб карданд. Чӣ хеле мо ҳамин роҳ қапидем, рафтем. Албатта, ки ҳамин роҳ ба мо ҳам обрӯ дода, ҳам зиндагимо хуб шуд ай ҳамин роҳ. Наби Муҳаммад аз ҳами хурдиш намуди паҳлавонӣ дошт. Ҳами хел бачаи чақон, касе ки медидаш, мегуфт, ки ҳами оянда бояд ки гӯштингир шава ё умуман паҳлавон шава. Наби Муҳаммад писарам дар хурдиш бачаи шӯх буд. Ай майдакиш, ай кӯдакиш бачаи шӯх буд, бачаи шириру буд, дилчасп буд. Ай майдакиш ҳавз басам як кас меомад, хаям хеле шӯхӣ кард, хай кӯдакҳоро ғам дод. Ами бачаи шӯх бачаи хуб мешава бо. Наби Муҳаммад паҳлавона аз таваллудаш дар пеши чашми хидму дар пеши дасти хидму тарбия ёфта, калон шуда ба воя расид. Мо гӯштиш медохтем ба ченчинои худаш, ба калонтаро ми калона намегирем, бигӣ ми калон, бигӣ обрӯям дасти калон мегирӣ, биги бачам. Гӯштиш медохтем, иша мезад, уша мезад, иша мезад, бо ҳам сароша дастмол мекардем, ки қанд бизан, давлат мекардем, паҳлавон шавӣ, айдим дирем, тамошо кунем ҳам. Мо кам-кам агар кор накунем, чӣ мешавем? Танамон вай мешава, монда рангамон вай мешава, нороҳат худмона ҳис мекунем. Барои ҳамин кам-кам кор мекунем. Кам-кам кор накунем, намешава охи. Хай, падари паҳлавон будан бисёр масъулиятиш баландае, ки ами паҳлавон ба ҳаму қуллаҳои баланд бираса. Хеле меҳнат, меҳнату заҳмати бисёр дар корай. Ман ёд дорам, ки вақти майда будан ҳамн бачаҳо, маҷбуршон мекардам, ки ҳамин замина побел кунед, барои зироат кардан тайёр кунем. Вақте ки гӯштишу дохтам, ҳамиҷанда акаш ҳамин Наби Муҳаммад зад, ҳамиҷа чанд қа гиря кард. Бо маҷбуру маҷбур Наби Муҳаммад ҳамин замина худаш тоқа канд. Вақте кадомеш ки зур боша, ӯ намеканд, мебурмад, мерафт. Манам хеле шартшон монда будам. Кори хоҷагира мекарда, бо ҳамн вақте ҳамн машқ будан ва мерафтанаш, баъд бо иҷозат мепурсид, мехест, мерафт. Ҳами машқ ҳамиҷа то ҳамн ҷои машқ на ягон 5 километр раҳай, мерафт, меомад. Хурдсол будем, пиёда ай деҳамо меомадем, пиёда пиёда дар шаҳри Бохтар тамрин мекардем. Бо мерафтем пиёда пиёда. Ассалому алайкум. Э, во алайкум ассалом. Э, паҳлавон, содастӣ, саломатон хубанд, дуруст ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ? Ё дорӣ ҳамиҷара? Майлаш. Ҳозир агар гӯштинат монем, гӯштӣ мегирӣ қатъиш? Аку даврае ки гӯштӣ мегирифтем, воҷон, у давра як як вақтое буд, ки мо ҳам гӯштин мегирифтем. Ҳозир Наби Муҳаммад дигар ӯ пеш рафт, охи чӣ қадар пеш рафт. Аввал аввал, вақтҳои аввал ман хай ғолибият меовардам, баъд оста оста, оста оста хай баъд мана мезад, баъд дигара дигара, ҳеҷ кадому дигар наметунистем дигар ё қаюра қапида. Али Муҳаммад пеши аз мо машқ мекард, пеши аз мо баромад мекард. Дар чандин мусобиқаҳои международный турнир дар Санкт Петербург баромад кардааст, сазовори ҷои аввалу ҷои дуюм шудааст. Палвони хуб буд. Як садама дар лат хӯрд, хатм кард. Даврае ки мо хай айрӯе ки калонтар будам, Наби Муҳаммада бо як дута ҷиянчама ҳама инора пешпеш мекардам, мебурдамашу толори варзишӣ. Дар уҷа мақсад меҳнат мекардем, машқ мекардем. Вақте ки вай дар ҳамон колхоз зиндагӣ мекард, корҳое ки дар хона, гову мисол пахта буду, ин корҳоро мекард, лекин ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, вақти худро ҷудо кунад, зиёда аз 5 километр аз шаҳр Қурғонтепа то ҷое ки вай зиндагӣ мекард меомад, тамринашро мегузаронид. Падарам, амакҳоям, бародаронам гӯштин мегирифтанд. Ман хурдсол будам, онҳоро медидам, хеле ҳавас мехӯрдам. Ам хел ба шаҳри Бохтар, донишгоҳи ба номи Носири Хисрав, онҷо толори варзишӣ буд. Як чанд муддате дар он ҷо рафтам, тамрин кардам. Дар қишлоқмон гӯштин шид, аммо давронда баромад кардем, се каса задем, дидам ки хуб баромад кардем. Амак марказ Талиқшо ба шаҳри Душанбе мора ба тамрин овард, ба толори варзишии устод Давлатхуҷа Раҳимов. Бегаё дар оҷа машқ мекардем, саҳарӣ Иззат Худоевда машқ мекардем. Мактаби меонандан, ҳамҷа мехонд. Баъд омад аму додарчам, талаб кард мана, ки ака, биё, ами Наби Муҳаммад аи фарзандои дигар фарқият дорад, биё, ман барам дар Душанбе, камтар вайш кунам, таълими тарбияш кунам, бо дигар шава. Ёд дорам, ки ишонаи сеюм акай Аталиқ зиндагӣ мекард, ман дар чорум. Вақте ки Наби Муҳаммад омад, дари моро куфт ва ман ки дарро кушодам, гуфтам: «Лаббай». Гуфт: «Ман Наби Муҳаммад ҳастам, мана амакам роҳӣ кард, ки ҳамроҳи шумо ба машқ равам». Барои як навраси деҳотӣ зиндагӣ дар пойтахт осон набуд. Муҳити нав, одамони нав ва рақобати сахт. Субҳ то шом машқ, хастагӣ, дарди мушакҳо, вале дар қалби ӯ танҳо як фикр буд: ман бояд ғолиб шавам. Ай қишлоқ вақте баромадем, дар республиканда гуфтем, ки гӯштӣ най, дар ҳафтум километр рафтем. Ҳамун ҷанда гуфтем, ки ака, як гӯштин гирем, як қувватмона бисанҷем. Якм қадаме ки ба майдон қадамона мондем, ёш будем охи, бояд ман ба ченченои худам мегирифтам. Дар ҳами бари Шерали бозор шиштам, хестем, як чор панҷ даст гирифтам, ки хай шашам даст ами хеле задам, задам, беҳадам дилшикаста шидам, гиря кардам. Ӯ вақт Наби майдаи майда буд. Хайка ану номус бо як чизе аст, ки намемонад, ӯ майдаи калонӣ надорад. Дигар и рафт, да бара шишт, рафт, да бара шиштак. Ки даму хай хела вай кашокаш карам, баъд хай ирани зад. Баъд дига амуҷа бигем, ки сахти бад сар шид. Ами машқа беҳад сахти бад кардем. Дигар машқу тамринои худро сар кардем. Соли 2007 аввалин мусобиқаи мо дар шаҳри Душанбе, чемпионати Тоҷикистон баргузор гардид, ки дар он ҷо ман панҷум ҳариф худро ба бозиҳои финалӣ буридам, сазовори ҷои аввал гаштам. Ҳамин хел паҳлавони бебоки нотарсе буд, ки ягон чӣ тарс надошт. Умуман, дар ҳамин соҳа пеш рафт, дар ҳамин ана майдоно беҳади беҳад корнамои хуб мекард, гӯштини хуб мегирифт. Ин қадар озод гӯштин мегирифт, як бо дили пур гӯштин мегирифт, ки бо вохириҳои ниҳоӣ, то вохириҳои ниҳоӣ ягон мушкилӣ надошт. Наби Муҳаммад дар ҳамин вақтҳое, ки гӯштин мегирифт, беҳтарин паҳлавон ба ҳисоб мерафт. Дар майдон ворид мешуд, нисбати дигар паҳлавонон талабгорош, бигем, мухлисош беҳад бисёр буд, аз оне ки вақте ки дар майдон медаромад ба мақсади гӯштин гирифтан, бигем, даст панҷара боло мекарда, аз таи дил гӯштин мегирифт, ки тамоми ҳамин мухлисон ҳаловат мебурданд. Ёдам ҳаст, талабаи мактаб будем, синфи чор, панҷ, вақте ки ба дарсҳо машғул будем, бисёре аз вақтҳо ман ҳунарнамоии ӯро дар гӯштинҳои миллӣ ва мусобиқотҳои самбои, чӣ чемпионати ҷаҳону, чӣ дигар мусобиқотҳо, бисёр тамошо мекардам ва мехостам, ки албатта дар оянда мисли Набимуҳаммад Хуркашев, яке аз паҳлавонони мардумӣ, яъне маъруфи тоҷик, акнун дар мусобиқотҳои ҷаҳонӣ, ки шарафи Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳимоя мекард, манам мехостам, ки дар оянда мисли ӯ чунин парчамбардори давлату миллат бошам. Соли 2007, лаҳзаҳое, ки зиндагии варзишии Набимуҳаммадро дигар кард. Чемпионати Тоҷикистон оид ба самбо миёни калонсолон. Албатта, ки то чемпиони Тоҷикистон нашавӣ, роҳхат ба чемпиони Осиё намегирӣ. 2007 ман чемпиони Тоҷикистон шудам шаҳри Душанбеда. Баъд роҳхат ба чемпионати Осиё гирифтем, ки дар давлати Қирғизистон, шаҳри Бишкек, он ҷо мусобиқаи чемпионати Азия буд. Командаи Тоҷикистон ҳама рафтем. Вақте ки ба майдон мебиромад, масалан, мусобиқаҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, дигар давлатҳо мебиромад, бо як дили пур, яъне ки гуфта метавонем, ки ин шахс ғолиб мебарояд. Хушбахтона, панҷ ҳарифи худро буридам, сазовори медали тилло гаштам ба парчами давлатии худро ба арсаи байналмилалӣ баланд бардоштам. Инҷо ҳавлии падар аст. Ин дастовардҳои моро падар як қисмаша, як қисмаша ҳаминҷо овардааст, ҷамъ кардааст барои оромиши қалби худаш. Соли 2009, аввалин ҷоми ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов, мусобиқае, ки беҳтарин паҳлавононро ҷамъ оварда буд. Дар ҳамин майдон Набимуҳаммад боз исбот кард, ки ӯ танҳо як варзишгари оддӣ нест. Мусобиқаи фаромӯшнашавандае барои ман, ки дар ин ҷо ман чор ҳарифи худро мағлуб кардам, сазовори ҷои аввал шудам. И ба ман хотираи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимовро доданд ва ин медалаш мебошад. Баъд унҷа шоҳҷоиза доданд. Ман дар ёдам ҳаст, ҳаминҷа ман худам рафтам, тамошо карда будам. Ҳаминҷа шоҳҷоиза мошин монда буданд. Гуфт падар: «Амина ман ба ҳами бепарасторои шаҳри Душанберо тӯҳфаш мекунем». Гуфтам: «Ин кори кори мардонагиае». Мо бо падар, бо амакам маслиҳат кардем. Ҳамон рӯз рӯзи зодрӯзи асосгузори сулҳу ваҳдат буд. Мо аз номи муҳтарам ҷаноби олӣ Ки моро ин қадр дастгирӣ мекунад, ин қадар мусобиқаву дар ин қадр шарт шароитҳо тақдим кардем. Ин амали ӯ воқеан ҳам қаҳрамонӣ буд, зеро паҳлавони ҳақиқӣ танҳо дар майдон қавӣ нест, ӯ бояд қалби бузург ҳам дошта бошад. Он рӯз мардум фаҳмиданд, Наби Муҳаммад на танҳо паҳлавони майдон, балки паҳлавони дилҳост. Баъд аз ин ғалабаҳо роҳи Наби Муҳаммад ба мусобиқаҳои байналмилалӣ боз шуд: чемпионатҳои Осиё, чемпионатҳои ҷаҳон, сафари пайваста, рақобатҳои душвор. Солҳои пештар сармураббии дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди самбо будам ва дар чандин мусобиқаҳое ки пешниҳод мекардам ва мебурдам, дастболо мешуд ва бо ноадолатии баъзе доварон метавонист, масалан, ҳамун саҳнаи аввалинро ба ҷо биёрад. Ба ҳар ҳол, байрақи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷилва мекард. Наби Муҳаммад бо як рақиби сахте ки дошт, аз Федератсияи Русия буд, ӯро қариб ки мағлуб карда буд, қариб ки мағлуб карда буд. Аз сабабе ки ноэҳтиромии доварон буд, ба Наби Муҳаммад хол намедоданд ва ӯро дастболо мекарданд ва Наби Муҳаммад хеле зиқ мешуд. Дастовардҳои Наби Муҳаммад Хоркашев дар риштаи гӯштини самбо, фикр мекунам, ки яке аз беҳтарин натиҷаҳо аст, чун ин кори осон нест, ки дар панҷ чемпионати ҷаҳон, мақсад, медал ба даст овардан, чун чор бор бар финал баромадан, сазовори медали нуқра гаштааст. Хато накунам, панҷ бор, як бори дигар ҷои сеюмро гирифтанд. Ҳашт карат чемпиони Осиё аст, чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон қариб 10 маротиба зиёд. Ин яке аз серҷоизадортарин варзишгар ба ҳисоб меравад. Ҷашни Наврӯз, майдони гӯштингирӣ, ҳазорон мухлис ва дар маркази майдон Наби Муҳаммад Хоркашев. Наби Муҳаммад фарқкунанда дар чӣ буд, ки вақте ки дар майдон мебиромад, як қуввае ки ҷозиба меган, чӣ меган, ҳамин хел чизое дошт, ки вай дигар ҳис намекард, ки бефара мешавад, монда мешавад, ҳамин хел рақобат мекард. Ина дар вақте ки дар толор гӯштин мегирифтем, дигар буд, дар майдон дигар буд. Қариб мо як синну сол ҳастем, як сар кардем син гӯштингириро. Мо аз ҳамон аввал бигӯем, ки дар гӯштино баромад мекардем, бо ҳам қувваозмоӣ мекардем. Даври мо як вақте дид, ки фақат ҳамин задани ҳалолро ба инобат мегирифтанд, вақт набуд. Варзишгароне ки як соат, 2 соат гӯштин мегирифтанд, варзишгароне буданд, ки як даст мегирифтанд, 2-3 минут дам мегирифтанд. Набӣ аз ин гӯштингиро набуд, ки меомад, то охир гӯштин мегирифт. Қатима ки мегирифт, ман тов намехӯрам, вайам тов намехӯрам. Ин ҳам шавқовар мешуд, ҳам ҷолиб мебуд, ҳам барои мухлисон нағз буд, ҳам барои худамон. Ҳамаи кӯшиши мо ҳамое ки бояд яхе рафторе кунем, яхе гӯштин бигирем, ки ами мухлисо аз мо ризо бошанд, ами гӯштини мо ва ахлоқи мо ба онҳо писанд биёянд. Мо аввал мухлис будем, рост гап, мухлисем будем, гӯштиноша тамошо мерафтем. Вақте ба ҳамунҷо баромад мекард, мо як ба мо як нерӯ, як ба як завқ мерафтем да гӯштиноя мера тамошо. Баъдан дар ҳами мухлис ки будем, баъд шинос шидем, хеле рафиқ шидем. Чанд сари сол шуд, ки рафиқем, рафту омад дорем. Новобаста ба паҳлавонишонам, Дар ҳаёт як шахсони хеле хоксори, самимӣ. Калонсолии маро, таҷрибаи маро ба назар мегирифт. Ҳозе ки мешавад, дар мусобиқаҳо ҳам мебинем, дар гӯштиҳои майдонӣ ки нофаҳмӣ мешавад, ягон чӣ мешаванд, гап мегардонанд ё ки як чӣ мекунанд. Ин чӣ дар байни мо набуд, ҳози ҳам нест. Мо ҳози ҳам дар ҳамин, бигем, як соҳа кор мекунем. Чизе ки мешавад, мо аз якдигар мепурсем, гап мезанем. Чизе ки дар кор аст, аз ман мепурсад, чизе ки дар ман дар кор аст, аз ӯ мепурсем. Дар давроне ки мо гӯштӣ мегирифтем, тақрибан дар ҳар майдон мо вомехӯрдем. Мо агар ҳар ҷое сафар мекардем, чӣ дар шаҳри Бохтар, чӣ дар минтақаи Рашт, чӣ дар шаҳри Кӯлоб, чӣ дар дигар ҷо, пеш аз рафтан медонистем, ки мо дар ана ҳамон майдон ё бо Наби Муҳаммад Хоркашов, бо дигар варзишгар гӯштӣ мегирем. Барои ҳамин кӯшиш мекардем, ки гӯштин буд, давра давра буд, мо гӯштинмонро мегирифтем, баъд аю дӯстиву рафиқии мо идома дошт. Дар байни мардум Наби Муҳаммад Хоркашовро мегуфтанд, ки ин мегӯяд, ки ма мақсад дар фалон майдон мағлубаш мекунам ё ки дар ин, ё ки ба ӯра мебурданд, мерасонданд, ки гӯё ки ман гуфта бошам, ки ӯра ман имсоли хеле. Албатта, варзиш аз ин гапҳо набуд, чун мо дар майдон мо ҳариф будем, гӯштӣ мегирифтем. Берун аз майдон мо ҳамчун як бародар мо муомила мекардем. Дар ҷое ки намебуд, медидем мо, ӯ ани бисёр бачаи ба эҳтиром аст. Дар куҷое ки набошад, мо ҳурмату эҳтироми якдигарро дорем. Ӯ партофтҳои хело зебо дошт. Ӯ ҳарифашро меомӯхт ва кӯшиш мекард эҳтиромашро ба ҷо биёрад ва то имрӯз ӯ азизи мухлисон аст. Вақте ки Наби Муҳаммад Хоркашов мегӯем, ёд аз баромадҳои он кас, ёд аз маҳорату малакаи баланди гӯштингирии он кас пеши назар меояд. Наби Муҳаммад вақте ки ба майдон мебаромад, тамоми мардум эҳтиромаш мекарданд, эътирофаш мекарданд ва барояш каф мекӯбиданд. Вақте ки мо хурдсол будем, наврас будем, ӯ дар майдонҳои самбои ҷаҳонӣ ва гӯштинги миллии гӯштингирӣ шӯҳратёр буд, номбардор буд ва мо ифтихор мекардем, ки ӯ яке аз беҳтаринҳо буд. Аз ин гӯштинои Наби Муҳаммад мо лаззат мебурдем. Паҳлавона эҳтиром мекард. Кадом паҳлавоне ки гӯштӣ гирифтагиай, ӯ паҳлавона иззат мекард, ҳурмат мекард. Фақат хислат мемонад, рафтор мемонад, кирдор мемонад. Ӯ нафарое ки, ҷавоное ки имрӯз дар ин соҳа машқ мекунанд, мусобиқаҳо мегиранд, албатта бояд дӯстиву рафтуомадро фаромӯш накунанд. Пас аз солҳои тӯлонии ҳунарнамоӣ Наби Муҳаммад қарор кард фаъолияти варзишии худро анҷом диҳад. Ин қарор барои ӯ осон набуд, зеро майдон қисми зиндагии ӯ шуда буд. Аммо ҳар роҳ замоне ба истгоҳ мерасад. Ӯ майдонро тарк кард, аммо муҳаббати мардумро не. Гӯштингирӣ аз давраи пайдоиш то имрӯз майдони нангро мемонд, чунки он ҳамчун василаи ҳифзи обрӯ, таҳамтанию ҷавонмардӣ маъруфият дошт. Дар яке аз майдонҳои гӯштингирӣ, ки соли 2024 дар ноҳияи Муъминобод баргузор шуда буд, паҳлавонони шинохта аз кишвари ҳамсоя Ӯзбекистон омада буданд ва ҳеҷ кас аз паҳлавонони тоҷик натавонистанд, ки муқобили паҳлавони ӯзбекистонӣ Зоҳид Ҳусайнов ҳунарнамоии арзанда нишон диҳанд. Довар эълон кард, ки ягон паҳлавоне ба нангу номуси тоҷик ҳаста, бибара гӯшти бигирад. Ҳарчанд ки ма гӯштинома бас кардагим, ай нангу номус ма натонистам қарор бестам. Биромадам, дар давра дар бараш истодам. Наби Муҳаммад, ки ба корномаи варзишиаш хотима бахшида буд, боз ҳам омода буд, ки муқобили ин паҳлавон гӯштин бигирад, аммо Зоҳид Ташаккур, инҷа биё, ако. Мегам, ман ҳавас мехӯрам, ки дар пеши гарди домани Наби Муҳаммад Хоркашов як лаҳза бошам. Барои ман шараф аст, ки ман устоди забардасти самбои Тоҷикистона дар паҳлӯш қарор дорам. Акнун каштали бузургорҳо. Каштари бузургоро гирифтан ин хиради ҷавонмардӣ нест. Ягон бачаҳои ёш боша, мегирам. Соли 2023 чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни собиқадорон дар Аморати Муттаҳидаи Араб. Набимуҳаммад қарор кард бори дигар худро бисанҷад. Ин на танҳо рақобат буд, ин мубориза бо вақт буд ва ӯ боз исбот кард, ки паҳлавони ҳақиқӣ сину сол надорад. Ӯ бар ҳамаи рақибон ғолиб омад ва унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб гардид. Орзуи деринааш амалӣ шуд. Он рӯз ашки шодӣ дар чашмони ӯ ҳалқа зад, чунки роҳи тӯлонии зиндагӣ ниҳоят ӯро ба қуллаи ҷаҳон расонд. 32 нафар аз паҳлавонони тоҷик рафтем. Ай Тоҷикистон ду кас финал баромадем, Мақсад Бердиев ва ман. Мақсад Бердиев ҷои дуюм шуду, ман сазовори ҷои аввал шудам ва насиби медали тилло гаштам. Ӯ мухлисони зиёде дошт, аммо дар ин ҷода мухлисе, ки барои ӯ месӯхту месохт, модари ӯ буд. Вақте ки гӯштин мерафт, то омаданша зиқ мешудам, мешиштум, мехестам, дарора нигоҳ мекардам, ки кай боша биёя. То омаданша, то як хабара шунавидана зиқ мешидем. Вақте меомад, хай бо аэропорт ба сари баланд пешвозш мерафтем. Модар и такрорнашаванда аст. Модара дар бораи чанде мо бигӯем, и камай. И ҳаққи модара мо ба ҷо овардан наметонем, барое ки модар набоша, мо нестем. Роҳи сафед, бачаҷон. Имрӯз Набимуҳаммад Хуркашев директори мактаби варзишии шаҳри Бохтар аст. Ӯ имрӯз таҷрибаи худро ба ҷавонон меомӯзонад. Мехоҳад шогирдонаш аз ӯ беҳтар шаванд, зеро рисолати паҳлавони ҳақиқӣ танҳо ғолиб шуда нест. Тӯли 4 сола, ки ман дар муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳри Бохтар кору ва фаъолият мекунем, дар ин 4 соли кори мо, 2 соли ҳами охир дар 25 шаҳр, ноҳияи вилояти Хатлон муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳри Бохтар ҷои аввалро сазовор гаштааст ва натиҷаҳои мо хуб. Дар 2025 сазовори 305 медал гаштем, ки ин хеле натиҷаи хуб аст. Наби Муҳаммад Хоркашев баъди ба ҳайси директорӣ, ба вазифаи директории мактаби варзиши шаҳри Бохтар фаъолият карданаш, фақат таҳқиқ карда меистод, ки ягон варзишгар камбудӣ надошта бошад. Мехоҳам фарзандои мардума хеле фарзанди худаш аст, ҳам хеле фарзандои худаш бар ин таълиму тарбия кунад, ки ҳамин ба мисли худаш парчамбордори давлату миллат шавад. Имрӯз садҳо наврас ба ӯ нигоҳ карда орзу мекунанд, орзуи қаҳрамон шудан, орзуи парчами Тоҷикистонро боло бардоштан. Шояд миёни ҳамин кӯдакон паҳлавони дигари ҷаҳон ба воя мерасад, зеро рӯзе худи ӯ ҳам кӯдаке буд, кӯдаке, ки роҳи 5 километраро пиёда тай мекард бо як орзу, орзуи паҳлавони ҳақиқӣ шудан. Гарчанде ки Набимуҳаммад имрӯз корномаи варзишиашро ҷамъбаст карда бошад ҳам, тану ҷони ӯ дар варзиш аст. Ҳанӯз ҳам ба толор меояд ва аз омадани ӯ наврасон шод мегарданд. Имрӯз новобаста ба синну сол меояд, дар анаи толоро машқ тамрин мекунад, наврасоро ба ягон усулҳое ки зебое ки дар майдонҳо баромад мекард, имрӯз ба айнаи наврасо ишон додаву наврасонро пайравии худ карда истодаанд. Наби Муҳаммад шахсе ҳаст, ки дар ҳамун ҷамъияте ки мешинад, ҳамун агар ки дили ҷамъият гӯем, хато намекунем. Бо Наби Муҳаммад вақт гузарондан бениҳоят хубу хуш аст. Ӯро дӯст медоранд, эҳтиром мекунанд. Ин аст қудрати варзиш, ин аст зиндагиномаи як марди майдон.